دختر خودی سر بولي كويسة صافي صافي يا الله Славі віхтака. يا الله والكراد فعلا وخلاص Nefes abro. يا الله Nefes abro. يا الله Славі телефон. Uyku. Oldu. يا الله Славі вікно. Uyku xda. Bakış xalqını bakış. Расслабься. Uyku qardan. Uyku. Машалlah. Ya Allah. Nafasi çıkır mı gire bakalım buraya. Машалlah, машалlah. Ne var ya? Dua khida. Biraz var. Siz kakafta. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро аз шаҳри москва доранд барои шумо беҳтарин компанияро тавсия медиҳем. Компания дорои мошинҳои замонавӣ аст. Шуморо омада аз ҷои зистатон гирифта ба сарҳади қазоқистон бурда ва соғ саломат бо хоси аллоҳ оварда мерасонанд. Дар документҳо ягон мушкилӣ бошад худашон ҳал мекунанд. ва хубии компания дар ин аст ки барои занҳо имконияти рафтанро дода аст. бо мошинҳои махсус ва ронанда зан мебошад ва аз номи шабакаи доктор Бахтиёр гап занед барои шумо тахфиф карда мешавад. маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред.